салом алайкум дӯстон ва ҳамватанон. мо дар шаҳри идлиб ҳузур дорем. ин шаҳри идлиб бо чӣ машҳур аст? бо чӣ машҳур аст ки тақрибан 14 соли охир тамоми рӯи дунё номи ин шаҳрро зикр мекарданд. идлиб ин кор кард, идлиб ин шуд, идлиб ин кор кард. хулоса ба шумо чӣ гуфтанӣ ҳастам дӯстон ва ҳамватанон? эй равшанфикрони ҳамватанон, эй зиёиён, эй озодихоҳон, эй мардуме ки мехоҳед сатҳи зиндагии шумо баланд бошад, эй мардуме ки мехоҳед ки шумо сарбаланд бошед. пас дар идлиб мадрасае ҳаст ки шумо нодида нагирен. ин мадрасаро хонда дида таҳлил карда бароен, хосатан зиёиён, озодихоҳон. ман ба шумо якчанд мадрасаҳоро мисол мебиёрам. шумо худ қиёс кунед ва хулоса барорен ва дар охир он мадрасае ки дар идлиб ҳаст васеътар карда мефаҳмонам ва чӣ тавр наҷоҳ ёфт. хоб, мадрасаҳои мубориз хеле бисёранд, лекин ман якчанд машрӯъи машҳуршударо ба шумо мисол мебиёрам. дар Марокко шахс ба номи Муҳаммад ибн Абдулкарим Хаттобӣ як мадрасае сохт ки то ҳозира дар донишгаҳҳо хонда меомӯзанд. ин қаҳрамон муборизаи партизанӣ мебурд. дар он солҳо ин чизи аҷиб ғариб буд, наҷоҳ ёфт. мадрасаи ӯро Мавзуддин омӯхта баромад ва Че Гевара ва чанд шахсони машҳур омӯхта баромаданд, дар ҳайрат монданд, хеле таъриф карданд. чӣ тавре ки дар боло зикр кардам, мадрасаи ӯро то ҳол дар донишгаҳҳо омӯхта мебароянд. ва дигари мадрасаи машҳур, асосгузори Ихванулмуслимин, шахс ба номи Ҳасан Албанна, як мадраса, як машрӯи бузурге сохт ки дар вақташ Америка аз шунидани Ихванулмуслимин дасту пош меларзид. ин мадрасаро меомӯхт, зидди ин машрӯъ кор мекарданд. Америка аз ин машрӯи бузург хеле хатар медид. ва рафта рафта чанд сол пас шахс ба номи Саидқутб дар ин ҳаракат тағйирот даровард, таҷдид кард. савол: чаро Саидқутб тағйирот даровард? Ин чизи муҳим аст. зеро ки он машрӯе ки Ҳасан Албанна сохта буд дар вақти замони ӯ муносиб буд. душманон ҳам омӯхта зидди ин кор мекарданд. ҷойҳои заифиро ёфта аз ҳамон ҷо шикаст медоданд ва бо мурури замон ҳам талабот тағйирот меёфт. пас дуруст буд ки ин машрӯъ муҳтоҷи тағйирот аст, бояд таҷдид шавад. дӯстон, ман ҳам аз солҳои наздик мисол овардам. агар мо нигоҳ кунем 500 сол 1000 сол пеш нигоҳ кунем, хеле мадрасаҳо бисёранд ба монанди Муробитин, Мамлюкин ва ғайра бисёранд. онҳо ба замони худашон муносибанд. ҳолати мо бошад бисёр чизҳо тағйир ёфт бо мурури замон. табан мубориза ҳам тағйир меёбад. барои ҳамин мадрасаҳои солҳои наздик ба мо муносибтар ҳаст. хоб, мисоли дигар ин демократия. 40-50 сол пеш ин як машрӯъе буд ки дар давлатҳои ғарб наҷоҳ ёфт. ба аксари сиёсатмадорон маъқул шуд, омӯхтанд, шиёрҳои зебо дорад. рафта рафта алон мо нигоҳ мекунем ки ин демократия ба диктатура табдил дод. зери коса нимкоса як системи фребу найранг шуд. ҳар 4-5 сол ба қонунҳои нав ҷорӣ мешавад. ҳукм ба дасти мардум мегӯянд, лекин ин дурӯғ аст. билъакс мардум ходими ҳокимият шудагӣ ҳастанд. мардум фаҳмиданд ки ин фребу найранг аст. ин демократия чӣ суханони зебо, шиёрҳои зебо, холӣ дур аз ҳақиқат мебошад. аз бовари мардум баромадин. давлатҳои ғарбро вақте ки мепурсен, шумо даъвои демократия дорен, чанд сол пеш мубориза доштен бо системи диктатурӣ. пас чаро алон бо диктатурҳо робита дорен, ҳатто дастгирӣ ҳам мекунен? чаро интури ҳаст? зеро ки демократияи 40 сола пеш алон бошад хеле тағйир ёфт. хосатан баъди ҳуҷуми Путин ба Украина, баъди ҳуҷуми Исроил ва баъди Трамп президент шуданаш, ҳама чиз тағйир ёфт. ин демократия як ниқобе шуд ки дар зери ниқоб чизи дигар мебошад. ин система хеле ва хеле бисёр тағйир ёфт. фикр мекунам давру замонаш ҳам гузашта рафт, дар оянда ба кор нахоҳад рафт, хосатан дар Осиёи Миёна. бахшиш дӯстон ва ҳамватанон, ин мисол каме дуру дароз шуд. ман ба шумо васеътар карда фаҳмондам ки чаро Саидқутб тағйирот даровард. мо фаҳмидем ки бо мурури замон система тағйир меёбад. мадрасаи Саидқутб ҳам бо талаби замон тағйир ёфт ва дар Афғонистон як шермарди дигаре баромад, мубориз ба ном Абдулло Аъзам, олим мебошад. чӣ тавр мубориза бурданд, китобе навишт. мадрасаи ӯро муборизон дарс меомӯзанд. хеле олими равшанфикр мебошад. рости гап ба ман ҳам хеле маъқул шуд. мо дар Сурия меомӯхтем мадрасаи ӯро. солҳои наздик буд, хеле муносиб ҳаст ба замони мо. аллоҳ розӣ бошад аз Абдулло Аъзам. муҷоҳид, шаҳид, олим буд.
خیلی این خیلی علما کم هستند. این آدم ارزی واقعه را درک میکرد و ضد شوروی در افغانستان مبارزه میبرد. خیلی کتابای خوب نوشتگی چاپ کردگی است. کساتی در علاهیده به شما رسانم همین عبدالله اعظم با شاگردانش عبدالله انس و غیره، اینها خیلی فایده کلانی به ملت ما آوردند. یکی از سبب ها همینا بودن که اینها ضد شوروی مبارزه بردن، شوروی شکست خورد، ضعیف شد و این تاجیکستان عزیز ما استقلالیت یافت. زیاده 30 سال است که تاجیکستان ما مستقل می باشد. یکی از سبب ها همینا بودن که خیلی فایده کلانی به ملت ما آوردند. خب ما مختصر از بعض مدرسه ها گفته گذاشتیم. اکنون بگذاریم از مدرسه‌ای که در شهر ادلیب هست این چطور نجاح یافت و مهم این است که در زمان ما جوابگوی می باشد. شاید بعد از 20 سال 30 سال این مشروع به کار نرود، لکن در حال امروز حاضر این خیلی خیلی مناسب می باشد. برای همین ای روشنفکران هموطنان، ای زیایان، این مدرسه را نادیده نگیرین، آموخته براین. دوستان و هموطنان، این مدرسه که در ادلیب هست چطور نجاح یافت، چطور تشکیل یافت، چطور مبارزه می‌برد، همه اینها رو خواستم بهشون وسیع‌تر کرده فهمونم در ویدیو علاهیده. زیرا که این ویدیو خیلی دور و دراز شد، من دوست ندارم که ویدیو دور و دراز باشد. برای همین به شما در ویدیو علاهیده این مدرسه رو وسیع‌تر کرده به شما خواستم رسانم. پیگیری کنید، با ما باشید. شما رو به خداوند میسپارم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.